ассалому алайкум ҳамватонини азиз. имрӯз 5 март рӯзи якшанбе. ҳамватонини азиз, мо ай Москва пад Москва ба Тоҷикистон бор равон мекунем. ба Тоҷикистон равон мекунем. шаҳрҳои Турсунзода, шаҳри Нав, Ҳисор, Душанбе, тарафҳои Хатлон, Уяли, Хуросон, Қурғонтеппа то Калхозобода. ҳамватонини азиз, худо хоҳад имрӯз ина срочно фуромад. ҳамин рӯз бор мекунем. ҳамин бега бироварда рӯй мекунем. Кадом то срочно бор дошта бошед биёрен. агар хоҳен инам Москва 100 кило, пад Москвада 200 кило зиёд бор дошта бошед, ба қисматҳои шумо мерава борро бем биёра. ана кадом то бор дошта бошед, ҳамин номеро да занг занед. ин ҳамин номеро агар бошад бо ман ҳамин номеро да занг занед. ҳамватонини азиз, ҳамватонини азиз, видеоро поделиться кунед, класса зер кунед. ҳаматон дар раҳмат. кадомтон бор дошта бошед срочно алоқа да буред. худо хоҳад моши ҳамин бега худаш буромада меравад.